дар нимсолаи аввали соли 2015 аз ҷониби судҳои иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон 888 парванда аз ҷумла аз ҷониби суди олии иқтисодӣ 311 парванда баррасӣ карда шудааст. дар соли 2014 бошад 277 парванда баррасӣ карда шуда буд. аз ҷумла дар марҳилаи якум 70 аризаи даъвогӣ баррасӣ карда шудааст. дар коллегияи суди олии иқтисодӣ ба тариқи кассационӣ 116 парванда, дар коллегияи суди олии иқтисодӣ ба тариқи назоратӣ 4 парванда, дар риёсат 3 парванда баррасӣ карда шудааст. дар давраи ҳисоботӣ аз ҷониби судиҳои суди олии иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон маблағи даъвоҳо аз рӯи парвандаҳои дар марҳилаи якум дар маҷмӯъ 13 миллиону 688 ҳазору 303 сомонӣ рӯёнда шудааст. дар нимсолаи аввали соли 2014 бошад 7 миллиону 171 ҳазору 847 сомонӣ рӯёнда шуда буд. аз маблағи даъвоҳои қаноаткардашуда ба манфиати мақомотҳои давлатӣ 12 миллиону 145 ҳазору 401 сомонӣ дар нимсолаи аввали соли 2014 бошад 5 миллиону 136 ҳазору 556 сомонӣ рӯёнда шудааст. дар давраи ҳисоботӣ аз рӯи аризаҳои даъвогӣ, шикоятҳои кассационӣ ва назоратӣ боҷи давлатӣ ба фоидаи бюҷети давлат ба маблағи 2 миллиону 6 ҳазору 728 сомонӣ пардохт карда шудааст. дар нимсолаи аввали соли 2014 бошад 184 ҳазору 96 сомонӣ пардохт карда шуда буд. дар мавриди ҳамин баҳси ширкати мобилии вавилон бо комитаи андоз онҳо тавре огоҳ ҳастем шикояти кассатсионӣ оварда будан ва додгоҳи олии иқтисодӣ натиҷаи ҳамин шикоят чӣ шуд? фаъолияти суди иқтисодӣ солона ин масъала буд, дар ҳолати баррасӣ буд. чуноне ки шумо медонед, ҷисоби вавилон бо байл бо аризаи даъвогӣ ва ҷавобгари комитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қисман беэътибор донистани ҳамина ман қайд мекунам ки дуруст фаҳмидандаи кору дуруст навиштандаи кор дар бораи қисман беэътибор донистани санади санҷишӣ ҳуҷҷати маҷмӯи такрори андоз ва қарор оид ба натиҷаи санҷиши ҳуҷҷати андоз буд. оиди шумо шумо медонед рӯёндани бо ҷаримаи фоизош 341 миллиону 433 ҳазору 344 сомонӣ буд. қисман қонеъ карда шуда аз тарафи суди марҳилаи якум баррасӣ шуд парванда бо ҳангомаи суди иқтисодии шаҳри душанбе аз 20 октябри соли 2014 аризаи даъвогии ҷсп вавилон қисман қонеъ карда шудааст. санади санҷишии ҳуҷҷати маҷмӯи такрори андоз аз 30 июни соли 2014 ва қарор оид ба натиҷаи санҷиши ҳуҷҷати андоз аз 14 июни соли 2014 дар қисми маблағи 3 миллиону 228 ҳазору 798 сомонӣ беэътибор дониста шудааст, дар дигар қисм бетағйир монда шудааст. дар марҳилаи кассационӣ ва назоратӣ ин ҳалномаи суди ки қабул шуда бетағйир монда шудааст, ҳоло дар ҳолати иҷроиш қарор дорад. дигар масъалаи ман ҳеҷ гуфта наметавонам, чизе ки аз салоҳияту ваколати судҳо вобастагӣ аст, алимида ман ахбор мекунам. нисбати дигар масъала мумкин ки гуфтан ки созиш мешавад ва дигар масъала ин байни худи ҷсп вавилону комитаи андоз мумкин ки маслиҳат доранд надоранд, ман хабар надорам. суди олии иқтисодӣ валака ҳукмаш содир кардаст. нуқта мондагӣ ба қувваи қонунӣ санадҳои судӣ эътибори қонунӣ пайдо кардааст ва дар ҳолати иҷроиш қарор дорад.